سلام علیکم، حتما زنده سلامت خونه با باشید. بعد او همون عراقی گفت که همین آدمای شما دیدستین. من گفتم ها. بعد گفت اینو تاجیکان گفت اینو گفت اتوبوسشون در اومدن ایران اتوبوسشون و ایران میشه ایرانی اتوبوسی خودشون تو سرحد عراقی راهشون کردین از اتوبوس ایرانی اینا رو فراوردین که در اتوبوس خودتون جور شوین روین ما اتوبوس ایرانی از عراق بر اومدن حق نداره. همین ایرانی تو چرا آوردین تو سرحد عراق گشته باید ایران رو من کو یک سرحد میگه ما گذاشتیم در دوران عراق حق داریم دیم سرحد ما حق نداریم بگذاریم اتوبوسمون شما حاجین شما تاجیکستانین شما ایران میبینیم گفتن شما میبریم لیکن شما از تاجیکستان شما اتوبوس تاجیکستان باید شما جو کنه بعد مرا این عراقی گفت که همین بچه‌ها همین حاجی رو در اتوبوس تقسیم کنن گفت چند نفره که در اتوبوس میرسد در اینجا چی در کار میشه زبانی عربی البته با زبان عربی ما باید بفهمونه او باید با ما بفهمونه اکنی مردی زبان عربی دون کنی همو شعری نر گفتی کلا بیا که بیای ترجمه کنه زبان عربی را کنی همو شعری نر میگین تاجیکستان با پیش کنی همو شعری نر گفتم طرفی همو بعد دیگه ترجمه کردم گفتم شعری نر گیجوش نگفتم شفیع گفتم که یک دقیقه جبیان شفیع ایستور بود شعری نر گفتم گیجوش نم شونا جور میزنن که زنک چی خواندن شی اگه شعری نر همیش مو این گوپا کور حال کردیم یک کور نه چند کور حال کردیم البته چند کور حال کردم او دокументора печатмонданаш ҳар як кадомаш $2 месуда як печат $2 тасаввур мекунед дар як паспорт $4 бигем минус шид ба мо ироқӣ гуфтам сумаш намегирӣ гуфт не ба хотири аллоҳ ба хотире ки арабиро гуфт медонӣ ман гуфтам ягон тангаи дира ман ино намегирам фаҳмидед ҳар як паспорт $4 минус шид фаҳмидед $4 нақра гуфт вале ман бо тара ҷудогона гуфт туҳфа медиҳам гуфтам туҳфа дар кор нест туҳфаро худованд ман қимат медиҳад қариб 15 та паспорт 20 та паспорт буд тасаввур мекунед $4 ҳисоб кунед 10 паспорт $40 мешавад 20 та боша $80 хаста қариб $100 бигем дар фоидаи ҳамун сардори ҳоҷиё апай нақра монд акисаш бояд медод чизи ҳисоби ҳоҷиё дар фоидаи вай монд дига одам ино дида гуфт биё битаи пулро равонагирӣ мадафтем хаста ман гуфтам ба хотири худованд вай кадом ва ироқӣ ба хотири худованд сума нагирифт бали тоҷикоро тақсим кардан дар ҳар як чиз автобусо чанд каси шери нарги ҷошид мардака бо ҳамун ишони гизала занакоро пас гуфтам ишони гизаларо бигем биё тарҷима кунед иноро тақсим кунед автобусо ки ӯ шофер гуфт не ки муаллима ҷон худтона кора ҳал кунед гуфт сарш кардем гуфт ба охир бирасонинша гуфта гуфт чи ба автобуси дигаре рафтед печатҳои чиёшона вай кардед ё вай намекунед гуфт муаллима ҷон пеш омад вай кард илтимос кард ман гуфтам ман ҷа тарҷима омадаги нестам гуфтам ман ҷа пили худ омадагим муҳтарам шофёр гуфт мефаҳмам муаллима ҷон яки мо тоҷикоем ку хадира дар шаҳри бегона мепартоем гуфтам мо медонам яки ма дага пианавои биёян исбот кунанд мардонагишона гуфтам мардако мегӯянд ҳама ҷо кора ҳал мекунанд биёра ҳал кунанд гуфтам исбот кунанд мардонагишона биёян ҳал кунанд коре ки мегӯяд ки мард мекунад зан қадар наметавонад биёян гуфтам тарҷима кунанд биёян гуфтам мардонаҷон нишон диҳанд мо мардакем ку метавонем мегӯянд биёян бикунед тарҷима мардон аз давлер ҳастанд хаста ман зан будастам зан баробари мард ягон кор карда наметавониста биёян мардак бори тарҷима кунанд бигиранд чиёро ҳоҷиёро ҷобаҷо кунанд гуфтам дар автобусо фаҳмидӣ ине гуфт шумо вай характери то мардакия зур лекин гуфт шофёрам баъд ки ман тарҷима кардам иноро ҷобаҷо кардем шофёр гуфт ман шуморо қоил шудам гуфт ай ман хурд ҳастем калон ҳастем гуфт ман шофёр хурд будам 4-5 сол хоҳар гуфт шумо дар ман қоил шудам гуфт шумо ганда зан хоҳари духтари басавод будастед кори шумо кардем гуфт ку ман чанд сол шуд ҳамин ҳаҷ мерам мебиём бо ӯ маро вай кард баҳо дод гуфт ҳамин чанд сол шуд ман ҳаҷ мерам мебиём чанд сол шуд гуфт 5 сол 6 сол шуд гуфт ҳол ман надидам гуфт зан мисли шумо ин кора кунад гуфт мардаки кора карда наметавонад гуфт бо занак бо тараф иста бо ҳам хеле гап зада занакоро гуфтам тараф иста нагуфтам тарафаш фаҳмидӣ фаҳмидӣ тарафи шофёр занакоро тараф иста нагу зан бо ҳамроҳии мард дар назди авлодҳо ҳаршон як хел савобу як хел гуфтам ҷазо мегиранд фаҳмидед мебахшед гуфт ман гапам хеле нодурустар лекин шумо коре гуфт кардем гуфт ин кора ҳатто мардако наметавонанд карда дар ҳамун гурӯҳи мардакои мо 5 та забони арабӣ мефаҳмидагӣ дастае бо ҳамон гуфт 5 каса гуфт
якташ омада гуфт мисли шумо ҳам кора буд кардан. Яъне шумо гуфт дар як лаҳза кори ӯ автобуси дигара буд кардем, гуфт печатошо гирифтан. кори бо инаи чанд одами дигаре дар автобус бояд тақсим кунем, инро ҳал кардем гуфт. Шуморо гуфт худованд гуфт инсони беҳтарин офарида. Падару модари шумо гуфт беҳтарин падару модар аст ки ин гуна духтара тарбия кардагиянд. раҳмат ба падару модаре ки ҳамин гуна духтара гуфт ба воира сонидан. бо омад ӯ ниқра пай ниқра ӯ шафёр аз модари ман қадар миннатдорӣ карданд ки миннатдорим аз шумо ки ҳамин духтар тарбия кардем. модар раҳматин гӯяш гуфт ки духтара ман тарбия кардам, лекин ин забонро худаш рафта омӯхтагӣ. духтар гуфтагӣ нестан ки бара бомуд. духтари мо худаш ҳамқа якравай аз кӯдакиш мегуфт ки ман мефаҳмам бихонам арабиро мехоҳам бифаҳмам қуръона. ина да ирӯз гуфт ба тоҷико гуфт дар корши духтари ман гуфт ин кори худше гуфт. ин бози гуфт худш намехост ку корро рафта тарҷима намекард гӯ инро хоҳа намекунад гӯ хоҳа гуфт ҳамин хела мекунад гӯ одаморо ҳайрон мекунад. фаҳмидем? мара акай анаму чӣ мегӯянд дар ҷанг паронданашонам акаам доим мара мегуфт ки ту инсоне мешавӣ ки ба ғайр аз манфиат дигар чизе ба инсонҳо намеёрӣ. ту инсонӣ мешавӣ мегӯ бародарам ки ба ғайр аз манфиат ба инсонҳо чизи дигар намеёрӣ. мана дар ҳаҷ ба он инсонҳо як қисмаша ёли бо қисми нақлҳои ма давом дорад. дар ҳаҷ чӣ гуна инсонҳоро ба мо ёрдам кардагиянд, чӣ гуна таҳсинҳо мара хондагиянд, офаринҳо гуфтагиянд. қисса давом дорад. ҳаҷи 2001 касоне ки рафтагиянд 2001 мара мебинем ку 2001 ҳаҷ аз Ӯзбекистон, Туркманистон, Ирон, Ироқ, Саудия ки рафтагиянд 2001 ҳаҷ. мара дар ҳаҷ дидагӣ надида бошен, дар ҳамин чиз сообщение дар комментарий нависен. қори бачаҳо буданд. қори бачаҳо Айкулло буд якта. Яктаи дигараш Айҳиссор буд хато накунам. қори бачаҳо буданд чандта. вале қори бачаҳоро бо гапошона мегӯям чӣ гуфтанд мара бо дар бозгашт вале дар давоми нақлом. қори бачаҳои шерӯи нар. шерӯи нар дар ягон ҷо тарҷима накарданд. арабиро бифаҳмам гап зада натонам. барои чӣ омӯхтем арабиро ки гап зада наметонем? омӯхтем бояд гап занем хастае. гуфти кулобиё ки кайф кистин гап намезанед. ё худам тест шуда. باید گپ زنیم خواستم یادم شما